дар ноҳияи восеъ баҳри ба иммунизатсия фаро гирифтани аҳолӣ бар зидди бемории сиратии коронавирус COVID-19 тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. Аз ҷумла сохторҳои ноҳиявӣ бо ин мақсад корҳои фаҳмондадиҳӣ ва эмгузарониро бо усулҳои гуногун ба роҳ мондаанд. Хоҷа Назриев дар ҳамин бора шарҳи бештар дорад. Марҷона Баратова барои нигоҳ доштани саломатии худ ва атрофиён ба маркази саломатии Меҳробод як омада ваксина зидди бемории COVID-19-ро гузаронид. ӯ аз он миннатдор аст ки давлату ҳукумат барои саломатии аҳолӣ чунин имкониятро ба таври ройгон муҳайё кардааст. Дар ноҳияи восеъ бо даъвати духтурон ба мисли Марҷона ҳама рӯза сокинон ба марказҳои саломатӣ омада ваксинаи зидди бемории ковидро гузаронида истодаанд. طبق اطلاع کارمندان این مرکز در این سمت در محل‌ها کارهای عامه‌فهمانی نتیجه خوب داده ایستادند. خیلی شکرگزار میکنیم ای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که ای همسایه‌های نکی ما که همین یاردم دادن که همین واکسن تیار شد و مرکزهای سلامتی به همه ناحیه‌ها اومد که بیماری در حال در منطقه ما بیماری به قید گرفته نشده است. در همین ناحیه ما از بیماری نداریم. در مرکز سلامتی مهرآباد یک واقعه در دهه مهرآباد دهات گلستان 3 نفر دکتر 16 نفر همشیره‌های طبی اولیوی با اویله‌های 700 خوجگی خدمت طبی میرسانند. گزارش خوجا نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. дар ҳудуди вилояти Хатлон вазъи бемориҳои сироятии мӯътадил арзобӣ мегардад, аммо бо мақсади пешгирӣ аз ҳама гуна бемориҳои сироятию мавсимӣ дар шуъбаи сироятии беморхонаи қарияи болои маркази вилоят тадбирҳои муҳим андешида шудааст. Бо фароҳам овардани шароити мусоиди табобатӣ, маъмурияти шифохона баҳри пурра намудани сафи мутахассисони варзида ва муҷаҳҳаз гардонидани шуъбаи мазкур бо таҷҳизоту воситаҳои муосири тиббӣ ба натиҷаҳои дилхоҳ ноил гардиданд. гузориши хабарнигорони мо идомабахши ин мавзӯъст. баробари фаро расидани фасли зимистон пайдост ки муроҷиати маризон ба беморхонаҳо зиёд мегардад. ҳамин аст ки имрӯз дар аксар беморхонаҳои маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар шароити хуби ташхису табобат ва бистарӣ фароҳам гаштааст. табибон бошанд дар навбати худ талош менамоянд сатҳи гирифторшавии бемориҳои сироятиро тавассути дорую дармон коҳиш диҳанд. дар доираи барномаҳои амалкунандаи вазорати тандурустӣ бо шарикони рушд шуъба дар як муддати кӯтоҳ бо таҷҳизотҳои муосири ҳозиразамон таъмин карда шуд. аз ҷумла таҷҳизоти рентгени рақамӣ, таҷҳизоти фавқулсадо, таҷҳизотҳои сабти барқии дил, таҷҳизотҳои нафасдиҳии сипап, оксигенераторҳо таъмин гардид. алалхусус шуъба бо хати оксигени марказикунонида таъмин карда шуд ки бо дастгирии шарикони рушд барномаи ҷайка стансияи истеҳсолкунии оксиген сабт карда шуд ки шуъбаро бо оксиген дар давоми шабонарӯзӣ таъмин менамояд. тӯли 3 рӯз мебошад писари ман бемории ами зарпарвинай айрӯзи омадагимон худо ба шукр ҳоз хеле беҳтар шуда духтуро омада нигоҳ бин мекунад шароитош ҳама тарафа маъқулай ягон камбудӣ надорем духтурошам ҳамаш омада нигоҳ бин мекунанд. ба гуфтаи табибон сокинонро зарур мебояд ҷиҳати пешгирӣ аз пайдоиш ва хуруҷи бемориҳои сироятӣ беаҳамият набошанд, зеро дар ҳолати таби баланд шахсони дорои иммунитети заиф оризаҳои гуногуни хавфнокро дар пай хоҳанд дошт. дар ҳоли ҳозир ба мо муроҷиат мекунанд бемориҳои мавсимӣ, бемориҳои зукоми мавсимӣ ки бисёртар кӯдакон гирифтори ин беморӣ мешаванд ва бо оризаҳо ба мо муроҷиат мекунанд ки ба ин оризаҳо дохил мешаванд илтиҳоби шушҳо, илтиҳоби роҳҳои нафас ва нейротоксикоз мегӯем, ҳамино дохил мешаванд. бино ба гуфтаи табибон яке аз роҳҳои паҳн гаштани бемориҳои сироятӣ ин нодида гирифтан ва ба худмуолиҷакунӣ пардохтани бархе аз сокинон мебошад ки дар натиҷа ҳам вазъи саломатии худро душвор мекунанд ва ҳам наздиконро сироят. дар ҳолати ориза додан масалан хатарнок мешавад. масалан вақте ки кӯдак гирифтори бемории шадиди роҳи нафас мешавад, агар ориза ба масалан майнаи сар, масалан нейротоксикоз, масалан ба илтиҳоби шадиди шушҳо одам мерасонад, ба
ورم ماینه سر ورده میرسن این خطرناک میباشد. اگر ما سریع وقت با این بیماری مثلا دقت نقض دیم یا که توبت خوب بگیریم اگر و این خطر ممکن نیست. مثلا واقعا هم مسئله در فصل سرما سطح بیماری سیرویتی بیشتر به نظر میرسد. نامعتدلی باد و هوای امسال در باختر هم سبب های بالا رفتن این قبیل بیماری ها دانسته می شود. از این رو طبیبان جد و جهد میکنند تا مردم برای حفظ سلامتی خویش بی‌پروا نباشند و خود و اهل عائله را احتیاط و سالم نگاه دارند. گزارش شعلای احمدخان فیروز قربانوف برای برنامه اطلاعاتی نوید از شهر باختر. کارمندان سرایوسط خدمات آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان به خاطر پیشگیری حالت‌های بسوختار مساعدت کننده در کارخانه‌های اداره‌ها و نقطه‌های سیراهالی مشق‌های تاکتیکی آتش‌نشانی می‌گذرانند. چاره‌بینی مذکور این نوبت در بازار کاروانی شهر دوشنبه دایر کرده شد. علاج واقعه پیش از وقوع است. با درک این مقاله خلق کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی نیز در مملکت پیوسته چاره و تدبیرهای پیشگیری کننده را عملی می‌نمایند تا که حادثه‌های احتمالی سوختار به وجود نیاید. این نوبت چاره‌بینی‌های آموزشی و تکمیل‌دهی مهارت کارمندان خدمات و دسته‌های اختیاری آتش‌نشانی در حدود مرکزهای سودای و خدمت‌رسانی ناحیه فردوسی شهر دوشنبه گذرانیده شد. چاره‌بینی‌های آموزشی و دستوردهی نخست از جانب سرایوسط خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی و جزو تام‌های آن در حدود جمعیت دارای مسئولیتش محدود بازار کاروان گذرانیده شد. جای تاکید است که بازار در روند نوسازی قرار داشته قسمت بیشتری آن بعد تجدید به استفاده سپاریده شده است. در برابر واسطه‌های دیگر یاری‌رسان انشاءات مورد نظر همزمان مسئولین صاحبکاران بازار واسطه‌های پیشگیری حادثه‌های سوختار را نیز موافق به طلبات زمان معاصر مهیا نمودند. علاوه بر این آتش شرطی در مساحت خرد از جانب اعضای دسته اختیاری آتش‌نشانان جمعیت دارای مسئولیتش محدود بازار کاروان سری وقت خاموش گردید. گفته می شود که تشکیل چنین چاره‌بینی‌های آموزشی و دستوردهی برای تقویت مهارت کارمندان مسئول زمینه می‌گذارد. همین است که در اساس نقشه چاره‌بینی‌های سرایوسط خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی منتظم در انشاءات تعیینات گوناگون چاره‌بینی‌های به این مانند تشکیل می‌گردد. در جنبست این مشق‌های تاکتیکی و چاره‌بینی‌های آموزشی با اشتراک نمایندگان سرایوسط خدمات دولتی آتش‌نشانی و شخصان دیگر مسئول سطح آمادگی دسته اختیاری در حالت سر زدن سوختار و مهارت آنها مورد بررسی قرار داده شده و آنها در این سمت بهر باز هم بهتر برای ماندن فعالیت توصیه‌های سودمند اختصاصی داده شد. گذرانیدن مشق‌های تاکتیکی آتش‌نشانی از جانب هیئت شخصی قسم واحدهای حربی خدمات دولتی آتش‌نشانی بیشتر در مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی عملی می‌گردد. زیرا صاحبکاران و تاجران در بازارهای شهر به فروش محصولات زود آتش گیرنده مشغول می‌باشند. از این رو باید قاعده‌های عادی‌ترین بی‌خطری از سوختار در بازار تأمین باشد. در برابر گذراندن سنجش‌های نقشه‌ای اینچنین در حدود بازارها از جانب شخصان مسئول خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی مشق‌های تاکتیکی با جلب محافظان و صاحبکاران بازارها گذرانیده شده ایستاده است. چنین چاره‌بینی نوبت در حدود جمعیت دارای مسئولیتش محدود کاروان پلوس تشکیل گردید. در آغاز با شرکت شخصان مسئول بی‌خطری سوختار و تاجران بازارها کارهای فهماندهی گذرانیده شد. این کارا اصلا برای شخصیت بازار کارمندان مسئول بازار محافظان و دسته اختیاری که در بازار از جانب رهبری بازار تشکیل کرده شده است برای خود را گم نکردن در همه حالت‌ها اینا درس عملی گذرانده شده. پیش از همه هر یک کارمند هر یک دسته اختیاری که در اینجا اختیارات فعالیت دارند اینو باید دانند از کدام کار در سری وقت اجرا نمایند. در بازار مذکور از جانب دسته اداروی آتش‌نشانی و ساختارهای هماهنگساز یعنی خدمات دولتی آتش‌نشانی تدبیرهای عملی آتش‌نشانی گذرانیده شد. در این روند از جانب شرکت‌داران این تدبیر آموزشی آتش شرطی با استفاده واسطه‌های اولین درجه آتش‌نشانی خاموش کرده شد. این عمل برای پورا آموختن استفاده این نمود دستگاه مساعدت می‌نماید. علاوه بر این با استفاده تکنیک‌های صحوی آتش‌نشانی حالت راه‌های درآمد و بین رسته‌های بازار نیز مورد سنجش قرار داده شد. خوشبختانه معلوم گردید که در اکثر موارد بازار به این طلبات جوابگو میباشد، زیرا نقلات کلان حجم آتش‌نشانی به مشکلی در داخل بازار حرکت می‌نماید. قسمت دیگر مشق‌ها این فراگیری سنجش منبع‌های آب در حدود انشاءات بود. با استفاده تکنیک‌های صحوی آتش‌نشانی حالت کارشایمی خبرهای آب که برای فعالیت کارمندان خدمات مذکور در حالت احتمالیت سوختار نگرانیده شده است سنجیده شد.
чунин тадбир агар аз як ҷониб барои баланд бардоштани маҳорати касбии кормандон мусоидат намояд, аз тарафи дигар масъулияти роҳбарони марказу нуқтаҳои савдоро дар ин самт бештар менамояд, зеро дар ҷараёни машқҳои тактикӣ соҳибкорону масъулин низ дар хомӯш намудани сӯхтори шартии фаъолона иштирок намуда ба роҳ мондани чунин амалҳоро дар ҷараёни сӯхтори эҳтимолӣ меомӯзанд. дар ҷараёни ин чорабинии омӯзишӣ ҳайати шахсии қисмҳои мустақили ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба муҳофизати бозори кор ва фаъолона ширкат намуданд. анҷоми тадбири мазкур барои бартараф намудани камбудиҳои ҷой дошта дар самти риояи қоидаҳои бехатарии аз сӯхтор, омода намудани кормандон ба ҳодисаҳои эҳтимолии сӯхтор ва тақвияти малакаву таҷрибаи дастаи идоравии оташнишонӣ мусоидат намуда истодааст. ҷавонон пайравони пешвои миллат таҳти чунин унвон дар шаҳри Кӯлоб ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ доир шуд. зикр гардид ки сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун сиёсати давлатии кор бо ҷавонон ва варзиш дар меҳвари фаъолияти давлату ҳукумат қарор дорад. маҳз ҳамин ғамхориҳои бевоситаи сарвари давлат аст ки имрӯз ҷавонон дар самтҳои мухталифи давлатдорӣ фаъолият намуда бо дастовардҳои беназир ва арзандаи худ шарафи давлату миллатро баланд мебардоранд. дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон ҳамоиши тантанавии гирандагони стипендияи президентӣ таҳти унвони ҷавонон пайрави пешвои миллат аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб баргузор гардид ки дар ин ҳамоиш зиёда аз 460 нафар гирандагони стипендияи президентӣ ширкат варзиданд. ҳамоиши мазкур бо иштироки раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмонзода Абдулло, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва мудирони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб ташкилу роҳандозӣ гардид. зимни баромади худ маърузатчиён иброз доштанд ки имсол бо ташаббуси наҷиби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон теъдоди стипендия барои хонандагону донишҷӯёни болаёқати муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурӣ аз 400 адад ба 3000 адад расонида шуд ки аз ин миқдор 1201 адад квота ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон рост меояд. бо ёдоварӣ аз паёми имсолаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карда шуд ки аз моҳи июли соли ҷорӣ дар баробари дигар самтҳои хоҷагии мамлакат ҳамзамон стипендияи хонандагони болаёқати ҷумҳурӣ боз 20% дигар афзун карда мешавад ки ин ҳама аз дастгириҳои навбатӣ ва ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри насли наврас унвон карда мешавад. мо ҷавонон шукрона аз он дорем ки дар чунин давлати орому осоишта умр ба сар мебарем ва таҳти дастгирӣ ва ғамхориҳои сарвари муаззами давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорем. ман миннатдории худро аз тарафи худам ва тамоми гирандагони стипендияи президентӣ сараввал ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арз менамоям. ваъда медиҳам ки дар оянда ба халқу давлати худ хизмат намуда дастгириҳои ҷаноби олиро бенатиҷа нагузорам. дар идомаи ҳамоиш аз ҷониби раиси кумита ба як зумра ғолибон шаҳодатномаи гирандаи стипендияи президентӣ ва маблағи стипендия супорида шуд. бо изҳори сипосу самимият ба давлату ҳукумат ва пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як қатор гирандагони стипендия ба сухан баромада таъкид доштанд ки мактабро бо баҳои аъло хатм менамоянд ва баҳри шукуфоӣ ва сарсабзии меҳани худ саҳмгузор хоҳанд буд. дар фарҷоми ҳамоиш бошад бори дигар аз ҳар як иштирокчии чорабинӣ тақозо карда шуд ки дар илмомӯзӣ ва махсусан омӯзиши фанҳои дақиқ донистани забонҳои хориҷӣ ва саҳм гузоштан дар шукуфои Тоҷикистони азиз бетараф набуда аз ҳаррӯза дида бештар ба китобхонӣ ва мактабу маориф рӯ оваранд. бозёфти нави таърих дар шафати қалъаи таърихии Ҳулбук манораи аслии қалъа ёфт гардид. бояд гуфт ки қалъаи Ҳулбук воқеъ дар ноҳияи восеъ арзиши баланди таърихӣ дошта нишона аз соҳибтамаддун будани миллати тоҷик мебошад. зикр кардан ба маврид аст ки номинатсияи Ҳулбук бо номи нав яъне Ҳулбук пойтахти Хатлони қадима ба рӯйхати муқаддамоти ЮНЕСКО ворид гардидааст. ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар матлаби навбатии барнома. абдулло хоҷаев бостоншинос боқимондаҳои манораи аслии қалъаи асри миёнагии Ҳулбугро эҳтиёткорона аз назар мегузаронад. атрофи хиштҳои манораро аз лой ва хокдудаҳо тоза мекунад. ашё ва он чизе ки меёбад ба монанди ин сафолпора онро ҷамъ меорад. ӯ мегӯяд ки ин бозёфти қимат аст. дар чуқурии 1.5 метр кормандони муассисаи давлати мамнуъгӯи таърихӣ
фарҳангӣ манораи бурҷи дифоии қасри шоҳони хатлонзаминро дарёфт карданд ва аз ҳамин қабат муайян мегардад ки аввалан қисмати поёнии манора аз поқса девор сохта шудааст ва баъдан қабати фарши ҳамин манора пайдо мегардад ва ба воситаи гач андова карда шудааст. байни ин қабат як қабати сӯхтор яъне хокистар пайдо гардид. ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки баъди сохта шудан дар ин ҷо оташ зада шудааст ва баъд аз барқарорсозӣ ана ин қабати дуюм мешавад ба воситаи ҳам лой ва ҳам ба воситаи хишти пухта фарш тайёр карда мешавад. баъд бо маротибаи дуюм дар ин ҷо қабати оташ яъне хокистар пайдо гардид. ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки маротибаи дуюм ҳам дар ин ҷо сӯхтор ба амал омадааст ва баъд аз болои ин ба воситаи лой қабати фаршӣ тайёр карда шудааст ва аз болои он манораи асосӣ ба воситаи хиштҳои пухта тайёр карда девор бардошта шудааст ва солҳои 60-ум ҳангоми идомаи корҳои сохтмонии шоҳрои Душанбе Кулоб қабати болоии ҳамин манора ҳамвор карда шудааст ва имрӯз хушбахтона қабати 1 метраи ҳамин манора дар шакли аслӣ пайдо гардид. манораи аслии қасри шоҳони хатлон қалъаи ҳулбук воқеъ дар деҳаи меҳробод деҳоти гулистон ноҳияи восеъ баъди интизориҳои зиёд дар шафати қалъаи ҳулбук ва шоҳрои мошингард пайдо гардид. ин ҳодиса чунин рӯй дод: сохтмончиён барои гузарондани хатти оби нӯшокӣ чуқурӣ канданд. ҳангоми корҳои сохтмонӣ дар ин қитъа онҳо хишпораҳо ва иншооти даврашаклро пайдо карданд. аз ин босёфт сохтмончиён баробарияти мамнугоҳи таърихии ҳулбук Абдулло Хоҷаев хабар доданд. Абдулло баъди шунидани ин хабар ба ин ҷо омад. дар ин хусус маълумотҳои илмӣ тасдиқ шуда буданд, аммо барои пайдо намудани манораи аслӣ борҳо ковишҳо бенатиҷа анҷом ёфта буданд ва ниҳоят манора пайдо шуд. болотар аз манора ҳамчунин яке аз 4 девори мудофиавии қалъаро низ пайдо намуданд. ин ҷо идомаи иншооти ҳамоми қалъаи ҳулбук буда, фаршиён гувоҳӣ аз он медиҳад ки бо ҳамин тартиб то қалъа рафта расидааст. Абдулло Хоҷаев гуфт ки ин бозёфтҳо кашфиётҳои нав саҳифаи тоза дар омӯзиши таърихи қалъаи таърихии ҳулбук қайд хоҳад гардид. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. таҳти таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон барои кӯдакону наврасон дар минтақаҳо муассисаҳои томактабӣ сохта ба истифода дода мешавад. дар шаҳри Турсунзода айни ҳол 6 муассисаи томактабӣ назди шӯъбаи маориф, 5 муассисаи томактабӣ назди ширкати алюминии Тоҷикистон ва 2 муассисаи томактабии хусусӣ фаъолият мекунанд. баъзеи онҳо ки таъмирталаб буданду шароити хуб надоштанд, аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода аз навсозӣ мегарданд. ҳамкорони мо Соҳибнур Абдурасулов ва Тоҳир Сулаймонов дар ҳамин бора аз шаҳри Турсунзода гузориш медиҳанд. дар шаҳри Турсунзода дар баробари 11 муассисаҳои томактабӣ боз дар назди 89 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ наздики 1000 нафар кӯдакону наврасон таълиму тарбия мегиранд. баъзеи муассисаҳои томактабие ки таъмирталаб буданду шароити хуб надоштанд, аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода таъмири асосӣ намуда шароити хуб фароҳам оварда мешавад. муассисаи томактабӣ рақами 7 ки тӯли солҳо таъмири куллӣ надида буд, пурра аз навсозӣ карда шуд. имрӯз дар ин муассиса дар 7 гурӯҳ 136 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. мизу курсӣ, рахтҳои хоб, ҷевону лавозимоти хониш ва бозичаҳои кӯдакона пурра таъмин карда шудааст. ба кӯдакон дар ин ҷо наздики 20 нафар омӯзгорони пуртаҷриба дарс мегӯянд.
مؤسسه تا مکتبی مؤسسه می باشد که فرزندان را از سن خردی با محیط زیست و محیط اطراف انکشاف نطق و دیگر مشغولیت ها شناس و آشنا می گرداند. از همکاری های رهبری دولت به نهایت منت داریم، چون که شخصی معارف پرور همیشه در همه برآمدهایش، در همه سخنرانی‌هایش توجه خود را نسبت به معارف می گرداند و ما معارفچیان را لازم می آید که در تربیه نسل نورس یعنی جد و جهد نموده آنها را در راهی مهنت دوستی، خویشتن شناسی، وطن پروری، عزت و احترام یکدیگر، عزت احترام کلانسالان تربیت نماییم. از شعبه معارف شهر ترسونزاده اطلاع می‌دهند که تعمیر این مؤسسه با مبلغ 160,000 سومانی از حساب مقامات محل خرج گردیده است. عین حال باشد باز تعمیر 4 مؤسسه تا مکتبی دیگر جریان دارد. باید گفت که برنامه دولتی رشد ساحه تربیت تا مکتبی در جمهوری تاجیکستان مطابق قانون جمهوری تاجیکستان درباره معارف و نقشه تطبیق اصلاحات ساحه معارف تهیه شده. وظیفه و راه‌های اساسی رشد ساحه تربیت تا مکتبی را معین می‌کند. ضروریت تهیه برنامه از آن عبارت است که باید صفت تعلیم و تربیت در مؤسسه‌های تا مکتبی همچون زینه نخستین تحصیلات شهروندان بلند برداشته شود و به شرایط نو اقتصادی و اجتماعی موافق گردانیده شود. давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ҷиҳати таҷдиду навсозии ёдгориҳои таърихӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон корҳои муҳим ба сомон расонида шуданд. мутаассифона имрӯз дар баробари корҳои созандагӣ ва ҳифзу нигаҳдошти иншооти таърихию фарҳангӣ ҳолати бархе аз ёдгориҳо нигаронкунанда боқӣ мондааст. масалан солҳои зиёд аст ки навсозии хонаосорхонаи ҳоҷи юсуф мирзо файёзов яке аз чеҳраҳои намоёни илму адаби шаҳри хуҷанд ба таъхир гузошта мешавад. ин равандро таҳлилгарон ба камтаваҷҷӯҳии масъулон рабт медиҳанд. хабарнигорони минтақавии мо дар ҳамин хусус иттилои бештар доранд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ қайд намуданд ки фарҳанг ҳамчун омили асосии тарбияи маънавию ахлоқии ҷомеа ва муаррифгари таърих ҳамеша таҳти таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дошта, аз ҷониби ҳукумати тоҷикистон вобаста ба таъриху фарҳанг ва тамаддуни миллати кӯҳанбунёди тоҷик дар дохили кишвар ва дар арсаи байналмилалӣ иқдомҳои зиёде амалӣ гардида истодаанд. албатта дар қаламрави кишвар дар партави дастуру супоришҳои сарвари давлат ҷиҳати ҳифзи мероси фарҳангӣ, муаррифии таърихи қадимии тоҷикон ва фарҳанги бостониву ғании миллатамон тадбирҳои назаррас рӯи даст гирифта шуданд. аз нав барқароркунии қалъа дар муассисаи давлатии маҷмӯии фарҳангию таърихии қалъаи хуҷанд ки таи 2 соли охир бо маром идома дорад, шаҳодати гуфтаҳои болост. айни замон қисми зиёди корҳо иҷро гардида, масъулин нақша доранд ки боқимондии корҳоро дар муҳлати таъин шуда ба анҷом расонанд. солҳои соҳисолии кишвар зиёда ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ, меъморӣ, он иншоотҳое ки дар ҳақиқат арзиши баланди фарҳангӣ доранд ва аз намунаи барҷастаи мероси таърихии фарҳангии миллиамон ба шумор мераванд. аз таъмиру таъмир, таҷдид, аз навсозӣ бароварда шуда барои ҳамчун як нуқтаҳои муҳими таърихию фарҳангӣ, зиёратгоҳ мавриди истифода қарор дода шудани шаҳрвандони азизамон ва меҳмонони дуру наздик истифода бурда шуда истодаанд. мутаассифона имрӯз дар баробари корҳои созандагӣ ва ҳифзу нигаҳдошти иншооти таърихию фарҳангӣ ҳолати бархе аз ёдгориҳо нигаронкунанда боқӣ мондааст. инҷо хонаосорхонаи ҳоҷи юсуф мирфайёзов яке аз чеҳраҳои намоёни илму адаби шаҳри хуҷанд мебошад. манзили ин олим дар нимаи дуюми қарни 19 ва ибтидои қарни 20 ҳамчун маркази маърифатию илмӣ барои зиёёни давр будааст. ҳоҷи юсуф соли 1876 бо ҳамроҳии абдулло файёз як тан аз ҳамдилу ҳампешагонаш ба сайёҳати олам баромада, маҳсули он пажӯҳишҳо таҳияи курраи ҳайатӣ яъне глобус дар соли 1895 буд.
дар соли 1896 бошад дар шаҳри Самарқанд намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзии Туркистон доир гардида, курраи ихтироъкардаи Ҳоҷи Юсуф дар ин ҷо ба маърази дид гузошта шуда, аз ин намоишгоҳ дигар ба ватан барнагашта ва то кунун дар осорхонаи таърихии Самарқанд маҳфуз асту нусхаи он дар осорхонаи таърихии Хуҷанд қарор дорад. тавре ки дар саҳифаи аслии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд омадааст, баҳри эҳёи ёдгориҳои меъморӣ, таърихию фарҳангии ҳавлии олими маъруф мунаҷҷим Ҳоҷи Юсуф Мирфайёзов маблағи 19900 сомонӣ масраф гардида, барои аз нав барқароркунии хона ва осорхона ҳанӯз дар соли 2012 517 000 сомонӣ ба нақша гирифта шудааст. ба суоли кай таъмиру таҷдиди ин иншооти таърихӣ оғоз мегардад, масъулин иброз доштанд ки дар нақшаи солҳои 2022-2025 таҷдиду навсозии осорхонаи мазкур ба назар гирифта шудааст. аммо мутахассисон бар он ақидаанд ки ба таъхиргузории корҳои ободонии иншооти ёдгорӣ метавонад боиси боз ҳам харобтар гардидани ҳолати имрӯзии осорхона гардад. акнун аз соли 74 то соли 2010 ки қарори раиси шаҳр овоиди ба хона осорхона мубаддал кардани ин ҳаволӣ баромад, бесоҳиб буд ва касе ки вай мекард оҳиста оҳиста аз нигоҳ накардан фарсуда шуда. инҷа хонаи беҳтарин вай кида маърофӣ мегуфтанд ки ин хона болош ҳамаш нақшин буд. ҳамаш нақшин, ин дарҳо ҳамаш нақшин буд. оҳиста оҳиста ҳамаиҳо аз даст рафт. баҳри даромад татбиқ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат дар доираи идомаи корҳои ободонии созандагӣ, масъулини мақомоти идораҳои дахлдорро мебояд сари масоили болозикр андеша кардаву баҳри ҳарчи зудтар шурӯъ кардан ба корҳои сохтмонӣ тадбирҳои мушаххас андешанд. давоми соли ҷорӣ раванди корҳои бунёдкориро дар ин самт пайгирӣ хоҳем кард. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон фазои иттилоотии кишвар комил гашта шабакаҳои зиёди телевизиониву радиоӣ таъсис ёфтанд. яке аз ин расонаҳои ватанӣ радиои Садои Душанбе мебошад. ҳамкорони мо бо кормандони ин радио ҳамсӯҳбат шуда аз кору фаъолият ва дастовардҳои 23 солаи онҳо гузориш таҳия намуданд. дуруд мегӯям ба шумо дӯстони арҷманд, ҳаводорон ва мухлисони ана ҳамин гуна ҳамарӯза субҳи душанбе оғоз мегардад бо овози радиои Садои Душанбе. ин шабакаи радиоии Тоҷикистон зодаи замони соҳибистиқлолист. маз дар ҳамин рӯз Садои Душанбе таъсис ёфтааст ва дар соҳаи радиошунавоии ҷумҳурӣ дигаргуниҳои куллиро ба вуҷуд овард. аз рӯзҳои аввали фаъолият барномаҳояшро мустақиман пахш мекунад ва бо шунавандагон дар робитаи зич қарор дорад. хусусияти хоси ин шабака дар он аст ки аз оғози фаъолияташ шунавандагон иштирокчӣ бевоситаи барномаҳояш мебошанд. солҳои аввали таъсиси Садои Душанбе чунин тарзи пешниҳод танҳо хоси ҳамин шабакаи радиоӣ буд. маҳбубияти ин радиои ватанӣ низ аз ҳамин ҷост. радиои Садои Душанбе дар фазои иттилоотии кишвар замоне рӯи кор омад ки якчунин радиои мустақим на ин ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатто ки дар минтақа набуд. ва ин идеяе ки Сайф Раҳимзоди Афардӣ ҳамон гуна ки худ дар навиштаҳои худ гуфтанд ки ман ин дунёро ба дунёи зебое табдил медиҳам, воқеан ҳам бо таъсис намудани радиои Садои Душанбе тавонистанд як дунёи зебо, як дунёи пур аз маъниро барои миллионҳо нафар эҳдо намоянд. имрӯз Садои Душанбе на танҳо дар дохили кишвар балки берун аз он ҳам тариқи моҳвора пахш мешавад ва дар гӯшаву канори ҷаҳон низ шунавандагони худро дорад. шунавандаҳои мо ҳам дар дохили кишвар ҳастанд, ҳам дар хориҷи кишвар. ба баъзан барномаҳои мустақими мо аз Афғонистон, Узбекистон, Русия тамоси телефонӣ мегиранд. то ба ҳол дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ба мо менависанд. ҳамзамон номаҳо низ ба мо мерасанд. дар беш аз 12 солаи фаъолият радиои Садои Душанбе ба минбари озоди шунавандагонаш табдил ёфтааст. тарғиби сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро кормандони ин шабакаи радиоии ватанӣ вазифаи худ медонанд. ҳамин аст ки дар партави паёми навбатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии кишвар лоиҳаҳои навро тарҳрезӣ намуданд ва аллакай пахши онҳоро шурӯъ карданд. мо дар ҳошияи паёми навбатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 10 лоиҳаи нав пешниҳод кардем ки аз имрӯз шурӯъ барномаҳои мо низ оҳиста оҳиста рӯи мавҷ садо медиҳанд. мо дар ҳама самтҳои афзалиятноки кишвар имрӯз барномаҳо дорем ки барномаҳои мо ҳамарӯза 24 соат 12 соат пахши мустақим ва 12 соат пахши такрори он садо медиҳад.
садои душанберо имрӯз кадрҳои ҷавону кордон пур кардаанд. онҳо фаъолият дар ин шабакаи радиоии мамлакатро ифтихор медонанд. радиои садои душанбе мактаби бузург барои навқаламон аст ки хушбахтона имрӯз дар ин боргоҳ низ зиёди кормандони ин боргоҳи муқаддасро насли ҷавон ва соҳибқалам ташкил медиҳад ва моро водор месозад ки боз ҳам барои рушду муаррифӣ ва нақш гузоштан дар фазои иттилоотии мамлакат ва ҳимоя аз арзишҳои милливу фарҳангиву ва сиёсии худ дар арсаи дохил ва ҷаҳон саъю талош намоем. ҳайати кормандони ин шабакаи радиоии ватанӣ талош мекунанд ки дар оянда низ тарғибгари сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд ва ин рисолаташонро бо сари баланд адо кунанд. ҳунармандону нақшофарон, эҷодкорону санъаткорон ва азиёиён хазинаи тиллоии ҷомеяву давлат ба шумор мераванд. фаъолияти пурвусъату густурдаи эҷодкор, ҳунарпешаи мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Мариям Турсунова мухлисони хешро дар ноҳияи шаҳри Нав сарҷам намуд. бо иштироки намояндагони вазорати фарҳанг, театрҳои давлатӣ, ҳунармандони шоиста ва овозхонони маҳбуб шаби эҷодии Мариям Турсунова дар толори фарҳангии ноҳияи шаҳри Нав доир гардид. ҳамкорони мо Хуршед Ҳалимов ва Тоҳир Сулаймонов аз рафти ҳамин маҳфили адабӣ гузориш омода карданд. шаби эҷодии Мариям Турсунова дар толори фарҳанги ноҳияи шаҳри Нав баргузор гашт. дӯстону ҳамкасбон ва ҳаводорони санъати воло иштирокчиёни шаби эҷодии ҳунарманд буданд ва зимни баромадҳо танҳо аз хизматҳои арзандааш дар рушди театри тоҷик сухан гуфтанд. Мариям Турсунова ҳунарпешаи боистеъдод буда таҷрибаи бои эҷодияш имкон медиҳад ки образҳои мураккаби психологӣ, фоҷиавию масакавӣ офарад. нақшҳои офаридаи Мариям Турсунова дар синамои тоҷик инъикос ёфта пешкаши бинандагон гардонда мешавад. Мариям Турсунова фидоии роҳи ҳунар шинохта шуда тамоми ҳастияшро ба санъату фарҳанг бахшида 50 сол инҷониб дар театри ба номи устод Абулқосим Лоҳутӣ фаъолият дорад. Мариям Турсунова аз хурдсолӣ ба санъату фарҳанг дилбастагӣ дошта, баъд аз хатми донишкадаи санъат ӯро ҳунарҳои нотакрораш бар рӯи саҳнаи тоҷик овард. Мариям Турсунова аз зумраи ҳунармандонест ки дар баландбардоштани мақоми театри тоҷик ва рушди ин соҳаи ҷудонопазири фарҳанги миллат саҳми арзанда гузоштааст. ӯ дар садҳо саҳнаҳои театр ва саҳнаҳои ҳаҷвӣ нақш офаридааст. хизматҳои Мариям Турсунова борҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва вазорати фарҳанг қадр ёфта, бо мукофотҳои давлативу соҳа сарфароз гаштааст. тундбоди шадид дар штати Флоридаи Амрико харобиҳои зиёд боқӣ гузоштааст. гирбод дар ин ҷо ҳазорҳо нафарро аз истифодаи нерӯи барқ маҳрум сохта.